мақомоти амнияти тоҷикистон аз қатли ду шаҳрванди афғонистон хабар доданд ки ба гуфтаи онҳо мехостанд ба қаламрави кишвар маводи мухаддир қочоқ кунанд. дар як баёнияи кумитаи амнияти миллӣ ки телевизиони давлатии тоҷикистон рӯзи 18 август нашр кард, гуфта мешавад қочоқбарон сокинони ноҳияи имомсоҳиб дар вилояти Тахор ҳангоми убури марз бо марзбонони тоҷик вориди даргирӣ шуда ба ҳалокат расиданд. даргирӣ дар минтақаи назди марзии Фатҳобод дар ноҳияи Ҷайҳун ба вуқӯъ пайвастааст. рӯзи ҳодисаро эълон накарданд. дар хабар гуфта мешавад ки аз ҷои ҳодиса як автомати Калашников ва як туфангчаи Макаров ва инчунин 17 кило ҳашиш пайдо ва мусодира шудааст. мақомоти расмии Тоҷикистон мегӯянд дар 6 моҳи имсол дар 7 даргирии мусаллаҳона бо қочоқбарони афғонистонӣ 17 шаҳрванди ин кишварро куштанд ва 601 кило маводи мухаддир дарёфту мусодира шудааст. Тоҷикистон яке аз роҳҳои транзитии интиқоли маводи мухаддири сохти Афғонистон ба кишварҳои дигар ба хусус Русия ба ҳисоб меравад.